дар зиндагии ҳар нафаре ки мегӯяд дӯстатон медорам, бовар накунед. зеро гоҳе дурӯғ метавонад ки хеле зебо ва хеле ширин бошад, аммо намак ҳам дар намуд ба шакар хеле монанд аст. ишқ рафторро талаб мекунад, на навозишу, на ҳарфу, на калому, на тавсифро. барои ҳамин ба инсоне ки мегӯяд дӯстат медорам, ба рафтораш назар кун, на ба ҳарфаш. намак ҳам дар намуд ба шакар хеле монанд аст, вале намак аст дигар. инсоне ки воқеан дӯстат медорад аз раҳо карданат метарсад. инсоне ки воқеан дӯстат медорад раҳоят намекунад. инсоне ки воқеан дӯстат медорад ашкатро пок мекунад, на ин ки сабаб шавад то ашкат бирезад. инсоне ки воқеан дӯстат медорад бо ту зиндагӣ месозад, на хотира. барои ҳамин ин чизо хеле аҳамият доранд дар як муносибат ва дар як иш